Welcome to press conference. дар маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе нишасти хабарӣ пеш аз бозии даври ҳаштягниҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё миёни тимҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Персеполиси Эрон баргузор гардид. Ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма, сармураббиён ва футболбозони дастаҳои мазкур посух гуфтанд. Аввалин шуда ба саволҳои рӯзноманигорон сармураббии дастаи Персеполис Яҳё Гулмуҳаммадӣ ва сарвори ин тим Сайёд Ҷалол Ҳусейнӣ посух гуфтанд. Дар рафти суханронии худ Яҳё Гулмуҳаммадӣ иброз дошт ки мо ба ҳайси дастаи муддаӣ ба майдон мебароем ва бовар дорем ки он қудрату тавоне ки дорем моро ба марҳилаи дигар мебарад. خب میدونیم تو چه مرحله حساسی هستیم و قرار داریم و میدونیم که مقابل یک تیم با انگیزه جوان و پرتلاش باید بازی کنیم. برای رسیدن به این مرحله بازی خوبی رو انجام دادیم و سختی زیادی کشیدیم، زحمت زیادی کشیدیم تا به این مرحله برسیم و دوست نداریم خیلی راحت از این مرحله کنار بریم. قطعا برای مبارزه، برای جنگیدن، برای اینکه بتونیم یه بازی خوبی رو انجام بدیم وارد زمین خواهیم شد. аз ҷониби дастаи Истиқлоли Тоҷикистон бошад дар нишасти хабарӣ муваққатан иҷрокунандаи вазифаи сармураббии ин тим Мубин Эргашев ва сарвони даста Алишер Ҷалилов иштирок намуданд. Мубин Эргашев зимни суханронии худ қайд намуд ки моро дар ин дидори сахту сангин ду бозингари ҳайати асосии дарвозабон Рустам Ятимов ва ҳимоятгар Андирей Мишенко кӯмак карда наметавонанд, вале мо ба қудрату тавони худ бовар дорем ва умед бар он мебандем ки ин боварӣ ва таҷрибае ки дар марҳилаи гурӯҳӣ мусобиқа касб кардем дар ин дидор ба мо кӯмак мекунад. Алишер Ҷалилов сарвони дастаи Истиқлол аз он хушҳол аст ки дар Тоҷикистон ва махсусан дар назди мухлисони хеш ҳунарнамоӣ мекунанд ки ин ба онҳо қувваву тавони дигар мебахшад. چه بگم که همون میدونم که چه مخلصای ما خیلی خوب بالچکی میکنن اگر گاندار ولی کلون بازی میکنن بالچکای ما بیوایی فوتبال نمیشه بیوالچکا فوتبال نمیشه برای اینکه گاندار تاثیر سخت میکنه فقط بازی ёдовар мешавем ки дидори дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Персеполиси Эрон дар марҳилаи ҳаштягниҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё санаи 14 сентябр соати 20 ба вақти маҳаллӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. ин рақобатро шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол мустақиман манзури мухлисону ҳаводорони футбол мекунанд.